тамошобинони азиз, ҳозир якта ба якта нами жакарда шовк дубайскиро нишон метиҳем барои шумо аз бозори Корвон. Ҳамашон як либос гиред 500 сомон, ду либос гиред бо скидка мешава. Марҳамат нависед. Аз аминҷа сар карда, аз аминҷа апа ай ҳамиш сар карда, аз анаин сар карда. Ҳамашон жакарда шовки дубайски. Гулошона якта ба якта нишон метим. Се сангаи заводской доран ҳамашон. Ина бинед рангошон. 500 сомон як либосш. Чӣ хеле ки гуфтам, агар де либос гиред бо скидка мекунад, се либос гиред боз ҳам скидка мешава. Тоза ҳамин материалҳое ки айни замон ма пешниҳоди шумо карда истодам аз бозори Корвон, тарафи пажарка, нулевой дарвоза, дуюм ряд ба навор гирифтагим. Тоза дубайския. Видео мама мумкин ки аз ин дукон 2-3 қисм кунам, барое ки медонед видеои дароза тамошо намекунанд. Ами 2 минут 3 минути аввалша тамошо мекунанд. Мисол материалҳои хушрӯ дар минутаи охир мемонад тамошо накарда. Барои ҳавай ҳам калта калта мекунам ки ҳамаша шумо ба ҳазур тамошо кунед. Ина марҳамат чӣ қадар гулои фасон. Ҳамаи ҳамино шовкои дубайски ҷакарда. Беҳад рангои хушрӯ. Новинкоҳо. Рангошон ҳамаш хеле ярки фасон. Ира бине. Хушрай. Ана ин намудшам ҳастай. Ина. Ранги комбахтай бине. Ина бо гули комбахт дора. Аҷоиб фасон. Аз бо дигар чизошам нишон метиҳам. шумо метавонед тамошо кунед, интихоб кунед. хоҳед мо доставка мекунем, хоҳед мисол ба наздиконтон равон кунед, то ин ки барои шумо анамин намуд материалора дарёфт карда харидорӣ намоянд.